маркази матбуоти вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон хабар дод ки кормандони милитсия як марди 50-солаи сокини ҷамоати деҳмалики ноҳияи варзобро бо иттиҳоми даст доштан дар 5 куштори солҳои ҷанги шаҳрвандӣ дастгир карданд. ба гуфтаи тафтишот номбурда рӯзи 13 майи соли 1995 дар дидбонгоҳи деҳаи 400-и ноҳияи нуробод бо пуломёти тамғаи калашников 4 сарбози қисми ҳарбии 3502-и қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва як нафар корманди шуъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи нурободро ба қатл расонидааст. нисбат ба марди дастгиршуда бар асоси қисми якуми моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд ва тафтишот идома дорад. ба ӯ бар асоси ин банди қонун барои одамкушӣ аз 8 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад, вале агар иттиҳоми зидди ӯ ба куштори беш аз 2 нафар иваз шавад, ба вай аз 15 то 25 соли зиндон ва ё ҳабси умрбод таҳдид хоҳад кард. тафсилоти дигари парванда нашр нашудааст, вале зоҳиран сухан дар бораи боздошти байвики собиқи оппозитсия меравад, чунки дар давраи ҷанги шаҳрвандӣ дар ҳудуди ноҳияи нуробод гурӯҳи молло Абдулло Раимов амал мекард. яке аз амалиётҳои бузурги ин гурӯҳ ба корвони нирӯҳои ҳукуматӣ дар моҳи майи соли 1995 дар Чорсада буд, ки дар натиҷаи он чанд нафар аз нирӯҳои ҳукуматӣ кушта шуданд. худи мулло Абдулло соли 2000 дар пайи саркӯбии гурӯҳаш дар натиҷаи як амалиёти вижа тарки Тоҷикистон кард ва ба Афғонистон панаҳ бурд. ӯ соли 2010 ба водии Рашт баргашт ва амрои Аловиддин Давлатов мулаққаб ба Алии Бедакӣ ошӯби нави мусаллаҳона баро андохт. амалиёти зидди онҳо қариб 8 моҳ давом кард. Алии Бедакӣ дар рӯзҳои аввали соли 2011 ва мулло Абдулло моҳи апрели соли 2011 кушта шуданд.